Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон қарор дорем дар маркази шаҳри Душанбе дӯстони гиромӣ. Аз ин тараф дар пушти баргҳо ба ҷо шудагиане ки Душанбе плаза мебошад дӯстони азиз. Рост равем агар ҳайкали Исмоили Сомонӣ мешавад. Ва дар ин тараф Dom Pechat. Аз ин тараф бошад дӯстони азиз, рост меравем Опера Балет ва Садбарг мешавад. хонаи имрӯзамон дар ҳамин маркази шаҳр, дар ҳамин минтақа ҷойгир аст. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 20 ошёна иборат мебошад. хонаи имрӯзамон дар 17 ошёнаш қарор дорад. назди роҳи калон. Аз ин тараф ҳам раҳ дорад, ба Dom Pechat меравем. Аз ин тараф боз як раҳи калон аст, Душанбе плаза. аз ин тараф дӯстони гиромӣ супермаркети Пайкар. Марҳамат дӯстони азиз, двори хона мебошад. бениҳоят бинои зебо аст. подъезд монда не подъезд дӯстони азиз, дар шудагиай ва худи двор. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона боз дамафонам дорад. ина марҳамат ба 1100% кор мекунад. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ 4 хонага мебошад бо масоҳати 145 метри квадратӣ дар 17 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 20 ошёна иборат мебошад ва нархи хона $120,000, сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран, WhatsApp ва имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз як абзор мекунем. якум ҳуҷра кухни, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, боз дар дарунаш ҳоҷатхона бо ҳаммом аст. сеюм ҳуҷра ва дуюм ҳоҷатхона бо ҳаммом. инҷо дӯстони азиз, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳамчун қабул карда метавонем. чибак як хол, як лоҷия мебошад. бениҳоят калон аст. аҳамияти ин таъмири хонаам дар дараҷаи олӣ, дизайнерский таъмир мебошад. евраримон чӣ хеле ки мегӯям. дӯстони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки ҳама ҷойҳои кафел тёпли пол доранд. кафел дар куҷо аст? дар лоҷия, яъне чорум ҳуҷра, кухнида, якум ва дуюм ҳоҷатхона бо ҳаммомда. мегузарем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи потолокҳо натижной, ҳамаи поло ламинат. барои таъмири хона фақат материалҳои босифату қимат истифода бурда шудагиам. бино техпаспорт дорад, отоплениям гузарондагианд, ҳама батареё часпондагӣ. аз ин тараф дӯстони азиз, тамоми маркази шаҳрро дида метавонед. марҳамат, Душанбе плаза ва дар инҷо бошад бинои хадамоти алоқа. дар ин тараф Садбарг аст дӯстони азиз. кухни мебошад тамошобинони гиромӣ, ҳамаи полош кафелай ва тёпли пол дорад. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. чизеро ки шумо дар видео мебинед, ҳамаш меистад. ҳамаи ҳамин мебелу техника. ва боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз, ки кадом харидоре ки хонаро бо нархи $120,000 харидорӣ менамояд, 3 кондитсионер, 3 телевизор ва миз барои кухни ки дар инҷо мешавад, бо интихоби соҳиби хона ҳамчун тӯҳфа карда мешавад. яъне бо интихоби харидор. ва чӣ хеле ки мебинед, таъмири хона дар дараҷаи олӣ. ҳама мебелу техникаш қимату ба сифат мебошад. инҷо ҷои кондитсионер дӯстони азиз. ва аз инҷо дида метавонем ки хонаи бо ғишти пухта сохтагиам.
бо об ягон мушкилӣ нест, барқам ҳама вақт ҳамин бошад. намарамад худи кухни гарнитур. инҷо дӯстони азиз, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ дар дарунаш боз ҳоҷатхонаву ҳамоми алоҳида дорад. хона дута термикс дорад. ҳар як ҳоҷатхона бо ҳамом термикси алоҳидаи худша дорад ва боз системаи вентилятсияам ҳаста ки ози овози ҳавая агар хекне мемура. чхеле ки мебинед ҳама ҳуҷраҳо калон калон мебошанд. масоҳати умумии хонаам калон аст 145 метри квадратӣ. хона боз хотиррасон мекунем бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар видео мебинед ҳамаш меҳисад ва ҳамаш нави босифат мебошад. худи домам дӯстони азиз бениҳоят доми босифат ширкати сохтмонии сарманзил сохтагиянд ки раисаш акаи ҳоҷи маҳмуд мебошанд. яке аз беҳтарин ширкати сохтмонии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. инҷо дӯстони гиромӣ чхеле ки дар кухни нишон додаем ҷои кондитсионер мебошад. аз ин тараф двори хона дида метавонед. наҳа детский площадка аст. як макони зебо. ва инҷо бошад охирон ҳуҷраи истихоматӣ. таъмири инҷоам бениҳоят хуб. ҳуҷҷатҳои хонаам ҳамаш 100%. хона қарор аст дар Домпеча дӯстони гиромӣ маркази шаҳри Душанбе мебошад, назди Душанбе плаза. дар наздикии хона чандта мактаб, садик, супермаркети пайкар, магазинову аптекаҳову дигару дигар. ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона мебошад. маркази шаҳр. ва инҷо дуюм ҳуҷҷатхона бо ҳамом. ва дуюм термикс. системаи вентилятсия. нархи хона бошад $120,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. WhatsApp, Imo, Telegram доранд. аз номи канали Dom TJ муроҷиат. дӯстони азиз, аҳамияти ин ки дар инҷо вентилятсияи алоҳида мондагиянд, витишкҳои калон калон задагиянд ки ин чиз намонад боду ҳавои хона ҷазир шавад. бе овоз аст дӯстони азиз. ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки Imo муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. Dom TJ тавсия метиҳад.